ҳамин қурбониам агар ки мақсад бо ягон бародар ва як душвандро мақсад ду каса қурбонӣ кунем мумкин аст ё ки не? не бародар, гӯсфанд ё буз тақсим намешавад. яъне ду кас якҷоя шуда карда наметавонад. Аммо гов, бале, ду кас, се кас, то 7 каса ҳақ доред. шутур ҳам ҳамин хел, яъне то 7 каса. баъзеҳо то 10 каса мегӯянд вай заиф аст. чунки вай шутура барои қурбонӣ пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз номи 7 кас кунед омӯхтанд. Аммо гоҳо ба ҷои як шутур 10 гӯспанда ҳисоб мекарданд, вай дар дигар чизо, дар қурбонӣ не. яъне касе қиёса кард, хато қиёс кардагааст. яъне касе шутур куштанӣ бошад, ақаллан то, яъне метавонад 7 кас ҷамъ шавад. 60 кас шавадам майлаш, 5 кас шавадам майл, 1 кас шавадам майлаш. як шутур 7 кас ҳақ дорад саҳм гузорад. масалан як шутур $3000 бошад, 7 кас тақсим карда пул партофта мехарад, қурбонӣ мекунад. лекин пайғамбаратон саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки ҳаҷ карданд, ҳақ доштанд ки масалан 7 яки шутура кунанд. яъне ба як шутур 7 кас пул мепартод, 7 якаш аз они шумо аст. яъне 7 яка кунед, ҳамин ҳаҷу умрае ки кардед дуруст мешавад як қурбонӣ. 7 яки шутур як гӯсфанд аст, яъне як қурбонӣ ҳисоб мешавад. лекин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам чанд шутур куштанд? 100 шутур. салаватуллоҳи ва саламу алайҳи. яъне аз номи 700 кас, яъне ҳаққи 700 каса карданд. аз ин 100 шутур 63 таша ба дасти муборакшон худашон қурбонӣ карданд. 37 дига боқӣ мондаша ба ҳазрати Алӣ ваколат супориданд. радияллоҳу анҳу. ин ҳиммата аз пайғамбаратон ёд гиред. салаватуллоҳи ва саламу алайҳи. говам 7 кас, яъне говам 7 кас метавонад. 2 кас ҳам шавед мешавад, 3 кас ҳам шавед мешавад.